ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ. Имрӯз 21 октябри соли 2025 сол мо аму хонаҳои, заминои, квартираҳое ки равон кардем, ҷамъгир кардем, ҳамаша хушрӯ када, монтаж када пешкашро мекунем, тамошо кунем бачаҳо азиз. Баъдан рақамҳоро мегзорам, мисли ҳамин одамо роӣ кунем. Хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, чизе ки боша дар WhatsApp барои реклама муроҷиат кунед. Худохоҳ дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram чизе ки дорем барои реклама кардан, рекламаш кард фурӯшта мегзорем. Ирӯза наворда хато накунам 12 та ё ки 11 та хонаҳо ҳастанд. Заминои фурӯшиам дорем бачаҳо азиз, квартираҳои фурӯшиам дорем дӯстон азиз. Квартираҳои коробка, яъне ки хонаҳои назди ҳавлигӣ, аз ҳамаи намуди хонаҳо иншоалло аз ҳар як гӯшаву канори Торкистон ҳастаи пешкашро мекунем. Фақат навора сабр кард тамошо кунед. имконияти лайк монӣ боша, агар ҳамин додаратона хоҳиш дастгирӣ кардан дошта бошед, якта лайк конед, дар ҳамин канали ман подписатсия кунед, ман видеоро сар мекунем, тамошо кунем бачаҳо. Нафарое ки аз YouTube навораҳои Сауду ТВ-ра тамошо карда натонистасен, пас ба Telegram канали Сауду ТВ гузаред. Силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегзорам бачаҳо. Чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегзорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. Хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол боиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Торкистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. Ҳар ҳафта бор равон мекунанд. Фақат аз думи Сауду ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрагаҳай дар сеюм этаж қарор дорад, масоҳаташ 40 квадрат метр. анаи квартира дӯстон 188 000 нарх ҳозирашта. хоб дар сеюм этаж шаҳри Ваҳдат дар стансия қарор доштааст. дом рӯ ба рӯи бозори станса мега. хона дар сеюм этаж, масоҳаташ 40 квадрата, як хонагаи ҳолати коробка. мега ки шикатури даруни хонаҳоро мекунем, мо худмон мекунем мега. хоб кирпични ҳай, хоб дар сеюм этажа қарор дорад азиз. дар чорум этаж кор рафтестай. дом 5 этажа мешавад, лифтам дора. дом 5 этажа мешавад мега, леки лифтам дора. 188 000 занг занед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшимон. дута квартира ҳастай дӯстон. квартираи фурӯшӣ шаҳри Ҳисор, дар маркази Ҳисор ҳастай. дуто квартира масоҳати якта 66 квадрат бо якта 66 квадрат. ҳардуш дар умум 132 квадратни метр дар чорум этаж қарор доранд. нархҳошон дӯстон 1 метри квадратӣ $500, яъне ки муайян шудагай. дару тирезаҳои главни часпонда метан. ҷои ободай ҳама шароитҳо ҳастай. мисол мактаб, мисол садиқ, бозорча, поликлиника. маркази шаҳри Ҳисор чӣ хел мебинен, мошино рафтор месе бачаҳо азиз. хулоса одамое ки аз центри шаҳри Ҳисор квартира харен, дар WhatsApp яка ахириш 4 та ноҳай занг занен. 66 квадратӣ дута квартира дар чорум этаж бачаҳо. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшимон. лайкҳоро монен дӯстон, ё не? ҳаракат кард, дастгирӣ кунен. ҳамин мо ки дастгирӣ мекунем, иншоалло шумо ҳам дастгирӣ кунем, бо хуб мешавад. квартираи фурӯшӣ мо дар шаҳри Душанбе ҳай, дар ноҳияи Фирдавсӣ 62 будааст, дар 61 микрорайон, пушти Султони Кабир аи тараф, аз лаби дарё дӯстони азиз. хоб дар сеюм этаж қарор дорад. нарх 1 миллион сомонӣ. чорхонагаи замонавӣ кадаги дӯстони азиз. нигоҳ кунед да, чорхонага ин тараф лаби дарё, пеши корхонаи BID электромобило ин тараф. хоб аз ҳамин хона гдета як 50-60 метр менен тарафи дасти рост роҳ ба сӯи Саховат мешавад ку ҳамуҷа қарор дорад бачаҳо азиз. 1 миллион мега
дар пеши мактаб, масҷид, супермаркет, садик ҳама шароитҳо ҳаста. Як занг зад пурсен аз умми канали мо. Мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ чорум дӯстон азиз. Якхонага квартира дар дуюм этажаи ҳолати коробка дар 46 квадратный метр сохтагиай дӯстон азиз. 46 квадратный метр дар шаҳри Турсунзода, пештара Регари Пешина. Нарх 255,000. 255,000 дар шаҳри Турсунзода. Хонаи фурӯшӣ дар Райпо мега рӯбарӯи Шоми Бухоро. Хона дар дуюм этаж якхонага бо мешавад, духонага када мешавад 46 квадрат ай. Масоати хона ами хел 46 квадрат мешавад. Шартнома 44.5 квадрат ай, ки дар асл 46 квадрат мега бача азиз. خب электрикиша кадагем, сантехникиша кадагем мега, стяжка полуш кадагем, иҷозати ремонт хела шид мега ҳастайда. Хулас занг зад пурсен хитон 255 та. Мегзарем ба панҷумин замини фурӯшӣ. одамое ки аз Регар замин хоҳиш карден, ина дӯстон азиз бигиренеш. ҳай шояд ки маъқултон шавад, шояд ки маъқултон нашавад. аз мо гуфтем ку набор кардан иншоалло ки тамошобинон бениҳоят бисёр сабаб мо мешем, баъдан худованд иншоалло. аввалаш худованд, баъд мо сабаб мешем да мақсад сан. шаҳри Турсунзода, ҷамоати де Пахтаобод мега, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, пушти беморхонаи Пахтаобод, сари роҳ. 6 сотих замин дора, мега ки 330,000 мегем, маҳкам гирд атрофаш. ватсапшон ахираш 86 мегзорам. ҳуҷҷатош сатфоиза, сертификат дора. дар наздикиш мактаб, беморхона, бозорча ва масҷид дора. об светам ҳастай гуфта қайд кардан, гирдаш маҳкам. харидори аниқ занг занен. 6 сотих замин 330,000 сомонӣ. ҳафторни гӯш кунен, адресора ҳамаша фаҳмондагӣ. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшимон. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ай. и дар шаҳри Душанбе ҳай якхонага 2 сотих замин дора дӯстон азиз. якхонага 2 сотих замин дора. нарха 300,000 сум мега. шаҳри Душанбе, Шайнак, Пахтакор поён. хоб хона техпаспорт дора. як хона баня, ҳоҷатхона, ҳавличаш майда ҳай, сари роҳ ай. маршруткаи 45 мерава, шаҳрда қариб ай. барои хона кардан ҳавлӣ ҳастай, гирди ҳавлӣ маҳкамай. алиши вариантам ҳастай бача азиз. масъалаи варианти алишида ҳамроҳи соҳибмулк рақамҳои 0880 да муроҷиат кунем. ба дили пир аз нуми канали Саудо ТВ иншоалло занг занен. ҳамин шахсият худо хоҳад муомилатон мекуна, арзонтон мекуна. ҳамин қа гуфтан ки алиши вариант дорем. хел хонаи назди ҳавлигӣ 300,000 сум. дӯстон хеле нархҳо фикр мекунем ки редка мешавад. хай бо хитон занг зада масъя кунем. қисмати аслии кор дӯстон, дар ҳамин видео ҳаракат карда якта лайк монен, дар ин канали мо подписатсия кунен. иншоалло мо дар хонаҳои арзон бисёр рӯй мекунам. шояд имрӯз, шояд пагоҳ, шояд фардо ягон хона ё квартира ки замин аз ҳамин канали мо худо хоҳад биёем дӯстон азиз, чунки мо бисёртар арзоноша навор мекунем. яъне ки мегзарем ба ҳафтумин эълони рӯза. дӯстон азиз, фасадни плита фасадни чихел десен чиндагиан деволнерги фасад кардагиан ҳамин хели заказ кунен ё ки тайёрам доран. нарх аз 75 сум то 90 сомон ай. телефоношон, ватсапшон мегзорам. як сол шид мега кор ва фаъолият кардесем. доставка то Калхозобод, ноҳияи Дӯстӣ 50 мешава мега. хоб бисёр арзон, мақсад беҳуда занг назанен, бисёр ба арзон намешава. хай кам беш муомила дорада. нархошон аз 75 то 90 сомонӣ. фасадни плитка. ҳамин қа адрес додан дӯстон азиз. одамои серьёзни, одамое ки ҳамин хеле эҳтиёҷ ба фасадни плита дорен, ҳамин рақамҳои шахсиятам мегзорем. бигӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. худо хоҳад муомилаи созо мекунаву доставкатон мекуна, рӯитон мекуна, ё ки бирем бихаренш. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Ёвон ай. ноҳияи Ёвон савхози якум деҳаи Будинобод аст қарор дора. ду хонаи времянка дора ки масоати 8 сотих замин дораву об свет дора дӯстон азиз.
ҳуҷҷатҳо 100% ҳастай. хуб нарх 350,000 боз муомилаи соз дорам. телефон WhatsApp рӯи экрани шумо занг зан маълумоти пурраша бигирен. 2 хонаи времянка дора. Барои 3 хонара мега фундамент рехтагӣ тайёрае. дар наздикиш магазин, мактаб, масҷид, балниса. хона гирду атрофаш маҳкам кардагӣ. як хонаш 5/3 мебошад. дуюм хона 4/4 аст. анҷумхона, аловхона, оғилхона, баня, хулоса ҳамаи шароитҳои зиндагиро дорам. ҳавлиш нами қадар бачаи азиз. 8 сотих замин дора ва хоб 2 хонаи времянка барои 3 хона боз чӣ мега бетонош рехтагӣ тайёр. мардуми сарбаланде ки аз ноҳияи Ёвон хонахар ҳастен, ина марама занг зан бачаи азиз. инҷа дарвоза бачаи азиз. дарвозаш ҳуҷҷатҳо ҳам 100% буда 350,000. мегзарем ба ноҳумин хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз. хонаҳоро бениҳоят бисёр равон кардан. иншоалло инора мо савдо мекунем худо хоҳад. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати деҳоти Лолазор будааст. деҳаи дӯстӣ 8 сотиха 4 хонага обсве дора. 250,000 нархш. муомилаи соз дора. WhatsApp телефони дастӣ дар рӯи экрани шумо занг занед. масофаи масоати ҳавлӣ мега 8 сотих. хуб 2 дар хона дора. ремонт ҳамин ҳолат кардагӣ, боқӣ мондагӣ, коробка. хуб хонаҳо мега 5/3 мебошад. аловхона, ошхона, анҷумхона, дигаро ҳастай. занг занед. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Кӯлобай. дар шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Фирдавсӣ, деҳаи Навкан. пеши мактаби Навда будааст. лави роҳ да будааст. 4 сотиха 4 хонага 340,000. ремонт табинен чӣ хел зӯрон, бениҳоят хушрӯ ремонт кардагай. ҳамин хонаатона дӯстон вақте ки равон мекунен, ҳаракат кунен, ҳамин хушрӯ када қонуну қоидаш када видео кунен, тамошобинам нороҳат нашавад. ремонт нав кардагӣ 4 ҳуҷрагӣ, баня дар даруни хона кардагӣ. фақат як дарвозаву чакдону ҳоҷатхона лозимаи тамом. об ба қарибӣ ба даруни ҳавлӣ мия худо хоҳад. 340,000 нархш. каму беш аз уми канали мо ки занг занен худо хоҳад арзонтон мекунад. дӯстон, наворо чӣ хелай хонаҳо арзонанд, қиматанд. баъдан шумо да аз куҷо, аз кадом территория, чанд сотих, чанд квадрат, чандум этаж хона, замин, квартира дар корай? ҳамин таги комментарияда нависонда монен. одамое ки дошта боша баъд мо дароӣ мекунам. мебинанд ки талабот ҳаст, значит савдо мешава. баъдан ки мо дар равон кардан мо ҳам хеле рекламагузорӣ мекунем. пешкаши шумо мекунем дӯстон. ҳаракат кардан лайкора гузорен дӯстон азиз. дар канали мо обуна шен, зангулаша воса кунен. иншоалло беҳтарин навору аз пеш. мегзарем ба 11-ҳумин квартираи фурӯшимон дӯстон. ана квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд. 2 ҳуҷрага квартира дар 4 этаж, масоҳатш 37 квадратай. 31 микрорайон шаҳри Хуҷанд. чӣ хеле ки мебинен ремонтош бад нест. хушрак ремонт кардагӣ, барои зиндагӣ тайёр. ҳоҷатхона баня якҷоя будааст. 290,000 сум нарх доштааст. рақамҳои 8844 аз уми канали мо иншоалло ба дили пур муроҷиат кунен. худо хоҳад бо арзонтон мекунад. 290,000 4 этаж, 2 хонагаи 37 квадрат бо ремонти замонавӣ. агар ин хона дар Душанбе мешид, зури мешида. бо як кадом одами иншоалло соҳиби хона аз Душанбе мешид. Хуҷанд ҳам ҷои зур дӯстон, мардумаш бениҳоят инсон мақсад меҳмондӯст. занг занен, WhatsApp шунда пирсон шен. мегзарем ба 12-ҳумин хонаи фурӯшӣ. бисёр равон кардан дӯстон, навор дароз шид. ҳай тамошо кунен, шояд ягонша мақбул кунен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 3 сотих замин. хонаи нопурра, леки ремонтталаб. ресторани Озодӣ, шаҳри Кӯлоб, 200,000 нарх. хона дар пушти ресторани Озодӣ ҷойгир буда, хонаи тайёр бе дару тиреза ҳастай. хуб
ҳамин ҳолат чӣ хел мебинен баъзе суратҳоша ки бояд ки аслан ба видео мешид хушро равон кунен. дӯстони азиз, хушроак роӣ кунен тамошобино худшонро гум накунанд. ман худма гум кестам ҳамин 2 дона сурат қатъия ки чӣ реклама мешуда бошад. баъдан хонахароа ки расход мекунанд, роҳгиро мекунанд, мераванд мебинанд маъқул нашид бо хай дар ватсапошон шояд ки роӣ кунен худонда. мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии 2 ҳуҷрага масоҳати 3 сотих замин дар шаҳри Душанбе дар Корвон будааст. бачаи азиз, 250,000. хушрӯ гӯш кунен, нигоҳ кунен. хона дар поёни Корвон назди мошинбозорда. ин ҳамин ҳолат, ина мардуми маҳалла ҳама хона карда зиндагӣ доранд. ина дарвозаи мо, ина дохили ҳавлӣ. 250,000 сум, 3 сотих, 2 ҳуҷрага. кардагӣ маълумоти пурраша занг зада бигирен. баъдан дӯстон, хонаҳотона нархошона ҳаракат карда қимати бад нагзорен, чунки савдо нашава, баъд Саудо ТВ бинавад нест. чизе ки ёфтем, хоҳиш кардем, рӯй кардем, ҳамаша монтум. далши бод дар ватсап рӯй кунен. ватсап барои қабули реклама. дар ҳамин видео як та лайк монен, дар канал подписатсия кунед. дӯстон, зинда бошед. рамад ки моро тамошо мекунед, эҳтиром мекунед.